ассалому алайкум дӯстон, хуш омадем ба шабакаи мо. Чанд дақиқа пеш дар турнири Октагон 38 варзигари машҳури тоҷик Саймумин Мадиев бо лақаби Метро Люблино зидди варзигари қирғиз Омурбек Канибеков муҳориба гузаронд ва дар ин навор мо абзори ин муҳорибаро пешкаш шумо мекунем ва дар охири навор мегӯем ки дар куҷо муҳорибаи пурраро тамошо карда метонен. Лайкро зер кунен, мо боша наворо. Бояд гуфт ки муҳориба дар вазни 57 килограмм баргузор гардид ва аз 3 раунд иборат буд. аз оғози муҳориба варзигари қирғиз бо стили Хорхе Масвидал бо зарбаи зону ба Саймумин ҳамла кард, аммо Саймумин ӯро дарҳол ба замин афтонд. дар замин мавқеи худро хуб карда ба рақиб зарбаҳои вазнин мезад. Лекин бояд қайд кард ки варзигари қирғиз худро хуб ҳимоя мекард ва ҳатто 2 маротиба тавонист ки ба по бархезад ва дар мобайни раунд ӯ ҳатто як зарбаи сахти зонуи худро ба манаҳи Саймумин расонд. аммо Саймумин дар пойҳояш истод ва баъди якчанд сония рақибро ба замин афтонда то охири раунд идора кард. ҳамин гуна якум раундро Саймумин Мадиев гирифт. дуюм раунд оғоз шуд ва аз оғози раунд Саймумин Мадиев бо слеми хеле зебо рақибро ба замин афтонда дар замин ӯро идора карда зарбазанӣ мекард ва ҳатто қариб буд ки бо тариқи усул рақибро шикаст диҳад. аммо варзигари қирғиз таслим нашуд ва ӯ ҳатто тавонист ки мавқеи Саймуминро ба даст гирад. аммо баъди якчанд сония Саймумин боз аз боло истода кор мекард. ҳамин гуна дуюм раунд ба фоидаи Саймумин Мадиев ба анҷом расид. сеюм раунд оғоз шуд ва Саймумин рақибро ба замин афтонд. аммо баъди якчанд сония Омурбек ба по хест ва каме дар стойка кор карда Мадиев боз ӯро ба замин афтонд. дар мобайни дуюм раунд Омурбек тавонист ки ба по бархезад ва дарҳол баъди ба по бархестан бо зарбаи сахти зонуи худ ӯ Саймумин Мадиевро ба нокдаун равон кард. аммо Саймумин худро зуд барқарор кард ва рақибро боз ба замин афтонда то охири раунд ӯро идора карда зарбазанӣ кард ва дар натиҷа бо қарори ҳамаи доваро ғалаба ба даст овард. аммо дӯстон бояд қайд кард ки рақиби ӯ хеле ҷангувари сахт буд ва ба Саймумин муҳорибаи хеле вазнин дод. боз дар ин турнир варзигари дигари тоҷик Камаруддин Ҳасанов бо лақаби Камил Карате дар Октагон бо варзигари эронӣ Довуд Муадзонӣ вохӯрд ва муҳорибаи онҳо дар дуюм раунд ба фоидаи варзигари тоҷик ба анҷом расид. Камаруддин рақиби эронии худро маҷбур кард ки таслим шавад ва ҳамин гуна дар дуюм раунд бо тариқи усул ғалабаи дурахшон ба даст овард. ҳамчунин дар ин турнир дигар варзигари тоҷик Фарҳод Давлатов бо рекорди 6-2 бо варзигари қирғиз бо рекорди 6-3 вохӯрд ва дар муҳорибаи хеле вазнин бо қарори ҳамаи доваро ғалаба ба даст оварда рекорди худро 7-2 кард. мо ҳамаи варзигарони тоҷикро бо ғалабаҳояшон ва мухлисони онҳоро табрик мекунем. муҳорибаҳои пурраро дӯстон дар YouTube канали Октагон ТВ тамошо карда метонед. ҳатман дар канали мо обуна шавен. то боздид хонободу сарбаланд бошед.